مهاجران محترم، قاعده 90 در 180 طلباتی است که رعایت نکردن آن میتواند سبب منع ورود شما به فدراسیون روسیه گردد. Assalomu alaykum. бародар, мебахшед роҳи шумо ба Федератсияи Россия маҳкам аст. Барои чӣ набояд хел бошад? Шумо метавонед ба намояндаи ширкати ҳавопаймоии Сомонер муроҷиат намоед. Салом. Ман гуфтам ки роҳи ман маҳкам аст. бале бародар, шумо имрӯз ба Россия рафтан наметавонед, барои он ки ному насаби шумо дар рӯйхати манъшудагон аст. марҳамат, чиптаи худро гирифта ба хазина супоред ва пули худро гиред. Барои чӣ? ба ин савол шумо метавонед ба хадамоти муҳоҷират муроҷиат намоед. Салом алейкум мумкин? Салом, марҳамат гузоред. Чӣ хизмат? Бародар, имрӯз ба ман иҷозат надоданд ки ман ба Россия парвоз кунам. Аз чӣ сабаб бошад намедонам. Танҳо гуфтан роҳат маҳкам аст. Ман тавсия додам ки ба назди шумо оям. охир ман ҳар 3 моҳ пас аз гузаштани сарҳад худро дар қайди муҳоҷиратӣ мегузоштам. Ягон қонро вайрон накардам охир. Бародар, ором шавед. Шиносномаатонро ба ман диҳед, ман ному насабатонро аз рӯйхат месанҷам. шумо чанд сол дар Федератсияи Россия будед? 1 сол. аз Федератсияи Россия кай баргаштед? Моҳи августи 2018 сол. шумо патент доштед? Не. ҷаримаҳои маъмурӣ чӣ? Не. нисбати шумо ҳаломаи суд қабул кардаанд? Умуман не. ҳа, дар ҳақиқат. бародар, ман ному насаби шуморо дар рӯйхати манъшудагон мехӯрам. аз рӯи маълумоти шумо бармеояд ки шумо талаботи қонунгузории Федератсияи Россияро оид ба буду бош вайрон кардед. яъне шумо дар ҳудуди Россия бе патент зиёда аз 90 рӯз будед. мувофиқи талаботи қонунгузории шумо метавонистед танҳо 90 рӯз бошед. баъд аз он шумо бояд ҳатман аз сарҳад мегузаштед ва 90 рӯзи дигар берун аз он мебудед. аз сабаби он ки шумо ба ин қонунгузорӣ риоя нанамудед, роҳи шумо ба Федератсияи Россия манъ аст. то ба охир расидани муҳлат шумо наметавонед ба Федератсияи Россия сафар кунед. марҳамат, шиносноматонро гиред. аз сабаби он ки роҳи шумо ба Федератсияи Россия манъ аст, шумо барои ба кор таъмин шудан метавонед ба агентии меҳнат ва шуғли аҳолии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ё ба муассисаи давлатии агентии бо кортаъминкунӣ дар хориҷа муроҷиат намоед. маълумотро оид ба мақомотҳои зикр гардида ва суроғаи онҳо шумо метавонед аз ин маводи иттилоотӣ дастрас намоед. раҳмат. саломон бошед. қонуни федералии таҳти рақами 114 аз 15 августи соли 1996 оид ба тартиботи баромадан аз Федератсияи Россия ва ворид шудан ба Федератсияи Россия. мутобиқи қисми 12 моддаи 27 қонуни номбаршуда, агар шаҳрванди хориҷӣ дар давраи будубошти пештараш дар Федератсияи Россия зиёда аз 90 рӯз дар 180 шабона рӯз будубош намудааст, манъи вуруд ба муҳлати 3 сол аз рӯзи баромадан аз Федератсияи Россия ба ҳисоб меравад. мутобиқи қисми 13 моддаи 27 қонуни номбаршуда, агар шаҳрванди хориҷӣ дар давраи будубоши пештараш дар Федератсияи Россия аз рӯзи ба итмом расидани муҳлати қонунии будубош аз Федератсияи Россия набаромадааст ва зиёда аз 180 шабона рӯз аммо камтар аз 270 шабона рӯз будубош намудааст, манъи вуруд ба муҳлати 5 сол аз рӯзи баромадан аз Федератсияи Россия ба ҳисоб меравад. мутобиқи қисми 14 моддаи 27 қонуни номбаршуда, агар шаҳрванди хориҷӣ дар давраи будубоши пештараш дар Федератсияи Россия аз рӯзи ба итмом расидани муҳлати қонунии будубош аз Федератсияи Россия набаромадааст ва зиёда аз 270 шабона рӯз будубош намудааст, манъи вуруд ба муҳлати 10 сол аз рӯзи баромадан аз Федератсияи Россия ба ҳисоб меравад. Салом алейкум. Маро аз парвоз гардонам, гуфтам ки чиптаро ба шумо супорам. Чиптаро ба мен
مهاجران محترم، برای خط ممنوع شدگان وارد نشدن از شما خواهش می‌نمایم که تمام طلبات قانونگذاری فدراسیون روسیه را در سمت مهاجرت مهنتی حتما رعایت نمایید.